бо директори департаменти ҳамкории байналмилалии агентӣ метавонем ки дар дил хоҳвақтҳо боз обратно сафар кунем. Тамоми шаҳрвандон вобаста аз ӯе ки патент доранд ё ки просто гости мераванд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. ҳатман лайк монед, ба маълумоти шумо информатсияи нава мерасонем. Агар нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан аз Россия шумо запрет доред ё ин ки не, яъне ки депортатсиятон кардагӣ ҳастанд ё ки не, дар ин ҳами рақамҳо ватсапда бинависонед, проверка мекунанд ва ҷавобша барои шумо мегӯянд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо зимни вохӯрӣ як қарори нав шуд. охири соли 2024 дар хатсайри Душанбе, Лондон парвозҳои мустақим ифтитоҳ меёбанд. яъне ки аз шаҳри Душанбе то охири анҳами соли 2024, яъне то моҳҳои ноябр ё то моҳҳои декабр парвоз мақсад прямой рейс аз шаҳри Душанбе ба Лондон ба роҳ монда мешавад. 15 август гурӯҳи корӣ таҳти роҳбари директори авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибулло Назарзода бо директори департаменти ҳамкории байналмилалии агентӣ авиатсияи шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолии Тим Ҷонсон вохӯриҳо анҷом доданд. зимни вохӯриҳо масъалаи ифтитоҳи ин парвозҳо ба роҳ монда шуданд ва гуфта мешавад ки масъалаи ифтитоҳи парвозҳои мустақим дар хатсайри Душанбе, Лондон баррасӣ шуд. иттилоъ дода шуд ки ифтитоҳи парвозҳо дар ин самт охири сол ба нақша гирифта шудааст. дар вохӯрӣ ва дар суҳбат ин мақсад пешниҳод баррасӣ карда шуд ва ҳамсуҳбат шудану то гуфтанд то охири соли 2024 ин парвозҳо ба роҳ монда шаванд, то аз шаҳри Душанбе ба Лондон сафар карда шавад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед. Аббос нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозир ба праваи тоҷикӣ дар Россия кор карда мешавад ё ин ки не? ва ҳамин праваи российскиро чӣ хел бояд бигирем? Не, мутаассифона ба праваи тоҷикӣ дар Россия кор карда намешавад. яъне гашт гузор кардан метавонед, барои кор кардан бояд мактаб автошколаи Федератсияи Русияро бихонед ва праваша дастрас бикунед. як каси дигар нависондае ки салом ака, эфир каяй? эфир пагоҳ насиб боша дар ҳамин канал мешавад. як каси дигар нависондае ки салом, ман личени меом, 3 моҳ местум бирам Тоҷикистон, 10 рӯз пас биём мешавад. вақте ки ягон нарушение надорем, ҳама кору бортон 100% қонуния, ягон административни штраф надорем, бале метавонем ки дар дил хоҳвақтҳо боз обратно сафар кунем. мурод нависондае: ҳамин ту ҳамаи чиро такрор ба такрор нагӯ. дар назари та аз бемафкурагита мумкин такрорӣ метавад. бисёри барномаҳои мо такрорӣ тофтанаш сабабаш саволҳои такрория. ира хуб ба назар бигирем баъзе нафарат. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. агар донишгоҳ заочни буд кунӣ, хизмат мекунӣ ё ин ки не? бале, албатта хизмат мекунӣ. агар очнирам буд кунӣ, 1 сол хизмат мекунӣ. агар заочни бихонӣ мақсад буд кунӣ, 2 сол хизмат мекунӣ. шуъбаи ғоибона ҳамин хелае. як кас нависондае ки одамои патентдорам 90 рӯз. тибқи тағйиротҳои наве ки дар Федератсияи Русия шудагиае, бале тамоми шаҳрвандон вобаста аз ӯе ки патент доранд ё ки просто гости мераванд ё ки дигари дигар. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман 28 август 18 сола мешавам. 16 Россия омадагим. Бе регистратсия кор кардам. гости гуфта будам. бояд въезд кунам. чӣ хелиш кунем ака? Қазоқистон рафтанӣ мегзарам ба гуфти ту. ягон совете, раҳмат зарани. совети мо ҳамияе ки аз ҳама хубаш бо ҳамон нафарое ки границаи Қазоқистон мебаранд бо таксиҳо суҳбат кунед, ба хотире ки бисёри нафарҳош гарантия метиҳанд ки хичон аз граница мебаранд мерасонанд, бо обратно мегзаронандтон. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. патент аз байн рафта ё ин ки не? не, патент аз байн нарафта ва намерава ба фикрам ки. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, вазъият дар граница чӣ хелае? чӣ хеле ки будам хеле содагие, тафтиши ҳуҷҷатҳо ҳастай, проверкаҳо ҳастай ва мақсад чӣ хеле ки пештар назорат буд, ҳозирам ҳастай. сиёвуш нависондай: салом, аз Тоҷикистон ба Русия барои кор танҳо то 3 моҳ кор мекунем ва обратно ба Тоҷикистон бармегардем. чизере ки қонун муайян кард, мо ба маълумоти шумо расонидем, ҳамин гуна навиштагӣ будак ва ҳама номератсияҳош қатъи шуморо фаҳмондем. ҳатто як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. чӣ хел ба Аврупо сафар кунем?
аз ҳама роҳи хубаш шуғли аҳолӣ мерен муроҷиат мекунен. Ба шумо тавсия метиҳам ва нишон метиҳам ки чӣ хел ба Аврупо бурен ва дар уҷа кор бикунен. Бисёр ширкатҳое ҳастанд, мумкин ки бурдан натонанд ва мумкин ки дар нимароҳ бумонандтон. Ба ҳамин хотир аз ҳама ҷои дилпирӣ ҳамуҷай метавонед ки ҳамуҷа рафта ҳамсӯҳбат бикунед ва номнавис бикунед ихтимол. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.